фаромӯш накунед ки ҳамин ду линияи ҳастаи метавонад шуморо депорт кунад ё ки видварения кунад. Аллакай мисли як оилае бигем, ҳама каса хато намекунем. ба ҳамин хотир мо ҳамеша бояд дар фикри ҳифз ва ҳимояи ватану миллат бошем. доруҳои табиӣ аз ширкати шифофармо барои шумо. Инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯйсар. Инчунин доруҳо барои нест кардани простатит ва зиёд кардани қувваи мард. доруҳо барои нест кардани сангу намаки гурда. ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. Инчунин нафарҳое ки мехоҳанд ҳиҷомаи бепул кунанд, шумо ҳам муроҷиат кунед. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юрист TJ. Тамошобинони азиз, ҳатман дар канал обуна шида то охири видеоро тамошо кунед. Як хабари фаврира мехоҳам ки ба маълумоти ҳамаи шумо бирасонам. Мумкин бисёри нафарат аллакай ҳамин видеоро дида бошен ё ки аз ҳамин кирдор огоҳ бошен. Дар Москва, дар ҷое ки патент мегиранд муҳоҷирон дар Сахарова, вақте ки шумо мерен ҳуҷҷатҳои худтонро меспоред, мисол вақте ки мерен паспортонро меспоред дар ҳамуҷа, шуморо ба як шуъбаи машваратӣ мебаранд ва дар уҷа консултатсиятон метиҳанд. Оиди ба ҷанги Украина сафар кардан. Ба ҳамин хотир ман хостам ки дар ҳамин ҷиҳат ҳамеша зирак бошен ва заиф нашавен. Ба ҳеҷ куҷо сафар накунен, ба ҳеҷ як кас боварам накунен. Ҳар чизе ки ба шумо ваъда мекунанд ва ҳар чизеро ки пешниҳод мекунанд, одами ба ақл ва инсон бояд ҳатман рад кунад. фаромӯш накунед ки шуморо дар ватани азизи худмон падар, модар, зану фарзанд интизор ҳастад. Дар охирон видеои ман дар комментария бисёри бад оиди ҳамин масъала нависонданд ва ман як видео кардам ба маълумоти ҳамаи шумо расонидам. шумо худтон мумкин дар Россия қарор доштагиҳо хубтар бидонед ин ҷиҳата. Тамошобинони азиз, акнун комментарияҳоро мехонам, ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонам, бо диққат гӯш кунед. бародарҷонои ман, як масъалаи дигарам мехоҳам ба шумо хотиррасон кунам. чихеле ки медонед дар канали ман конкурс рафтесай, ҳамагӣ 75 дона приз дора конкурси ман. 5 таш мошинае. шумо худтон медонед ки ман аксия кардагиам. ҳама каса ҳаракат кунед, нафарҳое ки дар фикри дастгирии мо ҳастен, аз аксия билет бихарен. ба 1500 рубл 25 дона билет, ба 3000 рубл 50 дона билет. номерои ватсапе ки дар рӯи экран мебинед, дар ҳамин номерои ватсап картаи Сбербанкам ҳастай. карта ба номи Мунис меброя. сумта дар ҳамин карта мепартои чек тароӣ мекунед, соҳиби билет мешавед. ҳама каса ҳаракат кунед, бародарҷонои ман, билет кам мондагиай, як дастгирӣ карданатонро нишон битен. як кас нависонда: ассалому алайкум брат, аллоҳ нигаҳбони мову шумо бошад. аллоҳ розӣ бошад акаи Сорбон. ба одамои негатив нигоҳ накунем. мо кӯшиш мекунем ки ба суханҳои бад нигоҳ накунем. ҳоло он ки мора миллати тоҷик тамошо мекунанд ва ман мехоҳам ки тоҷики хеча дастгирӣ кунанд. ҳеҷ вақт сухани бад назанед. ба ҳамин хотир диловар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, зинда бошӣ. ба касбу корот беҳбудӣ хоҳонем. акаи Сорбон, ман ба Москва омадам, ба патент супоридам, барои получат кардани патент рафтам. патент надодам, ту видварения дорӣ гуфтанд. ҳозир ман паспортма проверка кардам. линияи МВД маҳкам нест мегӯянд. ман граница пересекат кунам, мешава МВД ФМС чӣ ҳақ доранд ки аз якдигараш? илтимос ҷавоб деҳ. худо умри дарозу пурбаракат ато кунад. яъне ки чӣ фарқият дора нависондаи МВД ва ФМС. бародарҷонои ман, фаромӯш накунед ки ҳамин ду линияи ҳастаи метавонад шуморо депорт кунад ё ки видварения кунад. мисол мегирем, агар ФМС алоҳида линияи ва МВД алоҳида линияи. ба ҳамин хотир вақте ки проверка мекунед, аз ба задани обши проверка кунед ки ҳар ду линияҳоро нишон битад. Раҳимов нависонда: акаи Сорбон, пешакӣ раҳмати калон, ба ҳамин саволи мо ҷавоб деҳ. дар Москва ягон шиносе дорем барои ҷои кори бе документ. мутаассифона ман хеле адресон надорам, ҷои кор намедонам бародар. як каси дигар нависонда: бародар, кори беҳтарин мекунӣ, иншааллоҳ ҳам савоб мегирӣ, ҳам пул кор мекунӣ. мумкин баъзеи нафарҳо маро дуруст бифаҳманд, мумкин баъзеи нафарҳо ҳамин кори моро ҳичи ҳисоб кунанд ва медонанд гапҳои зиёдӣ менависонанд. лекин фаромӯш накунед ки бо мардум кор кардан бениҳоят қин мебошад. мисол, қариб 300 000 подписчикай дар канали ман, 300 000 фикрай. ман як худам ба ҳамаи фикро тоғрӣ гирифта наметавонам. ба ҳамин хотир хоҳиш мекунам ки доим дар фикри дастгирӣ бошед, мақсад суханои бад нанависонед.
Сомон нависонда: ака ассалому алейкум, шунавидем ки то се фарзанда қонун буромада. Ростай ака, дата дошта бошӣ мебаранд дар бораи ҳамин интирисават мекардӣ. Пешаки раҳмати калом. Оиди даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ бугӯй не, ягон тағйироту иловаҳо ворид шидагӣ нестай, и гап асос надорад. Як каси дигар нависонда: ака ассалому алейкум, мегӯям дар Тоҷикистон патент гирифта мешавад. Ин рост аст ё ки илтимос ҷавоб медодем? Худо нигаҳбон, дар корҳоятон муваффақият. бале, дар ҷумҳурии Тоҷикистон метавонем ки пешакӣ ҳуҷҷат биспорем барои гирифтани патент дар Федератсияи Русия. Як каси дигар нависонда: ассалому алейкум, акаҷон, Аллоҳ аз шумо розӣ бошад. Акаҷон, ман РБП дорам, хонаравом яъни Тоҷикистон. Депор намешавам, илтимос ба саволам ҷавоб диҳед. Раҳмат. муҳлате ки ба шумо муқаррар кардагӣ аз ҳама хубтараш ҳамия ки то ба итмом расидани ҳамун муҳлат дар ҳамун ҷое ки ҳуҷҷат споридагӣ бестӣ. Сунатулло нависонда: ассалому алейкум, акаҷон, нархи байни билет чанд мебошад? Илтимос ҷавоб диҳед. бо тариқи пардохт кардани 29 000 сомон қариб дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар муддати 1 моҳ байни билет мегиред. ҷаҳонова нависонда: бародар, ина бо билет харидам, 2 бор шид, 7 билет дорам. Иншааллоҳ аз худованд умед дорам, иншааллоҳ бурд мекунам. ҳар касе ки бурд мекуна оши ҷону шава. аз конкурс фаромӯш накунед ки 75 каса мо хирсанд мекунем бо дастгирии сарҷамъимон. ма бовар мекунед ё ки не, тӯли 5 сола ки саркор кардесам бо аудиторияи худам, аллакай мисли як оилаем бигем, ҳама каса хато намекунем. чунки ягон вақтое мешава ки ягон комментарияҳои бад настроениамона вайрон мекунанд, мегӯм дигар видео намекунам, лекин боз ба хотири нафарое ки ҳаррӯза видеоҳои моро интизоранд мехезему айпай видео мешавем. ҷурабой нависонда: ассалому алейкум, ман 5 моҳ боз фақат патент меспорам, прописка надорам, чӣ мешавад? дар Федератсияи Русия прописка доштан ва патент доштан ҳатмияй. барои прописка надоштан метавонанд видварения ё ки штраф кунанд. Меҳровар нависонда: акама 20 сола шидагӣ, метавонам ба номи ягон беписар гузарам, барои хизмат набарам. бале, бо тариқи қонунӣ фарзандхонӣ мекунанд, мешавад. як каси дигар нависонда: акаҷон, ассалому алейкум, вайни билети хари хизмат мебаранд ё не? Илтимос ҷавоб диҳед. вайни билети қонуниро дар назар дошта бошӣ, хизмати алтернативира, и ба мисли ҳамуе мебоша ки 2 сол хизмат мекунӣ. ҳардуш як чиза. як каси дигар нависонда: ассалому алейкум, ака, ман ҳам шунида будам ки аблава нашавад, лекин ин одамое ки дар военкомат кор мекунанд боз аблава карда истоданд. сабаби ин чӣ бошад? Илтимос ба ҳамин савол ҷавоб медодем. сабаби асосиш ҳамияе ки ҷавонҳо аз хизмати ҳарбӣ саркашӣ мекунанд. агар мо шумо дар ватани худмон хизмат накунем, фаромӯш накунем ки миллати бегона хизмат намекунанд. ба ҳамин хотир мо ҳамеша бояд дар фикри ҳифз ва ҳимояи ватану миллат бошем. Шарипов нависонда: ассалому алейкум, акаи Сорбон, ман аз золатаи 70 000 қарз дорам. наспорида хона бурам, чӣ гап мешавад? Дигар наём Россия. метавонанд ки ба ҷумҳурии Тоҷикистон ба номи то огоҳӣ равон кунанд ва бо тариқи суд аз ту пула мегиранд, яъне ки тира да суд метиҳанд барои пула надодан. як каси дигар нависонда: аз Иркутск ба Москва омадам, барои патент кардан граница равам. лозим нест граница рафтан, танҳо дар ҷое ки қарор дорӣ айсари на ҳуҷҷат меспорӣ, патент мегирӣ, тамом. як каси дигар нависонда: кай амнистия мешавад Тоҷикҳо даврат? иншааллоҳ дар рӯзҳои наздик 3-4 рӯза да видео мекунем оиди авфи муҳоҷирон, ҳамаи маълумотҳои нав ба шумо мерасонем, интизор бошед. тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем то видеоҳои оянда. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.